Салом алейкум тамошобинони гиромӣ. Бо инояти Парвардигор боз ҳам дида ба дидор расид. Бо камоли майл Шавкати Муҳаммад дар хидмататон ҳастам ва барномаи хабарии таҳлилии Паём Ньюзро тақдиматон мекунам. Ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба номгӯии мавзӯъҳои имрӯза. Модари Нилуфар Раҷабова нисбати таҳқиру шиканҷаи духтараш ба хотири рӯсарӣ дар идораи полис ба додситонӣ ва вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон шикоят бурд. Раиси ҳизби ислоҳоти иқтисодии Тоҷикистон ба истеъфо рафт. Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро таҳдидҳои Туркия дар бораи бастани пойгоҳи низомии Инҷирлик дар сурати таҳрим шудани ин кишвар ба далели истифода аз сомонаи С-400 нигарон кардааст. Модари Нилуфар Раҷабова, ки 2 рӯз қабл аз тарафи ҷонишини сардори шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ Сино 2 Истамзода Машраф Истамӣ латукӯб шуда буд, бо аризаи даъвогӣ ба додситонии кул ва вазорати корҳои дохила муроҷиат кардааст. Аммо на дар додситонӣ ва на дар вазорати корҳои дохилӣ ба нусхаи ариза имзо нагузоштаанд. Дар додситонии кул гуфтаанд, ки ҳақ надоранд дар зери нусхаи ариза имзо кунанд. Дар вазорати корҳои дохила ҳам аз имзо кардан худдорӣ карда гуфтаанд, ки 3-4 соат пас маълум мешавад, ки ба чӣ қарор меоянд. Дар ҳамин ҳол сардори маркази матбуотии вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон Умарҷони Эмомалӣ ба хабаргузории Азия Плюс гуфтааст, ки вазорати корҳои дохилӣ санҷиши боздошти ҷавонзани ҳиҷобдор Нилуфар Раҷабоваро оғоз кардааст. Мо иттилооти нашркардаи васоити ахбори оммаро дидем. Раҳбарияти вазорат оид ба он санҷиш таъин кардааст. Баъд аз анҷоми санҷиш натиҷаашро дақиқ карда хабар медиҳем. Дар аризаи Валамат Иброгимова, модари Нилуфар Раҷабова, ки нусхаи он ба дасти Паём расид, аз бедодгариҳои кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ Сино 2, ба хусус муовини сардори он Истамзода Машраф Истамӣ шикоят мешавад. Валамат Иброгимова аз чанд соат бидуни обу нон нигоҳ доштани духтараш, латукӯбу таҳқири ӯ аз тарафи Истамзода ва таҳдиду дашноми ин афсари милиса дар ҳузури худаш хабар додааст. Валамат Иброҳимова менависад, Истамзода дар ҳузури ӯ духтарашро хоин, падарлаънат ва русиё хитоб карда ба сари худаш ҳам дод задааст, ки ту ҳам як модари хоинзоӣ. Ҳамчунин гуфтааст, шуморо вақтишда то кӯдакҳои инвалидтон куштан дар кор буд. Шавҳари хоинат 28 сол ҷои туву духтари хоинат ҳам ҳамон ҷо. Дар ҳоли вазорати корҳои дохилӣ ба ин муносибати ваҳшиёнаи Машраф Истамӣ бо хунсардӣ муносибат мекунанд, ки тӯли 3 рӯз аст фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ, расонаҳо ва ҳазорҳо корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ аз пайи ин хабар ин амали ҷонишини сардори шӯъбаи вазорати корҳои дохили Сино 2-ро қотеона маҳкум карданд. Садҳо корбарон дар саҳифаи худ даъват ба амал оварданд, ки нисбати ин қазия набояд бетараф буд. Бояд гуфт, тӯли ин 2-3 рӯзи охир ба нишонии мо даҳҳо мактуб, садову наворҳо расидааст, ки аз ҳоли имрӯзаи Тоҷикистон ва муносибати мақомдорон бо мардум ҳикоя мекунад. Ин зане, ки дар навор мебинед, бино ба нақли шавҳараш ба хотири рӯсарӣ ӯро низ санаи 21 ноябр боздошт намуда ба шӯъбаи корҳои дохилии ноҳияи Сино 2 мебаранд ва ӯро то беҳуш шудан шиканҷа мекунанд ва баъди беҳушӣ ба кӯча бароварда ба лаби роҳ монда мераванд. Дар ҳоли ин гуна муносибатро мақомот бо ин зан раво мебинанд, ки ҳамроҳи ин модар духтарчаи 9-солааш будааст. Инро мегӯянд ваҳшатафканӣ. Бино ба нақли манбаъ, ин духтарчаи 9-сола то ба ҳол аз ҷои хобаш дод гуфта мехестааст. Ҳамсараш бошад, муддати 10 рӯз баъди ин воқеа бистарӣ шудааст. Ягон чиз намешавад, фаҳмидӣ? Ҷумҳурии озод демократия чӣ хеле бифурам, нам хеле намол ма мебандам, фаҳмидӣ? Инай тари гап зад. Ман террористам ку, на одамкуш. Зани озодам. Қиртиқома дард мекунад, намтари намол ма баста, мара аллергия дорам. Тамом. Ма ози қатию гап занам. Не, мешнонде дроз мекашид. Метарсам. Не, ози камтар чӣ шава, натари ба хидя дориш додам. Ози камтар тари худшни, камтар расстроиться кадаги, ҳеҷ гап нест. Одаме ки милисара надида, медрои, одам хича бу мекуна, ай бачояша мерам ҳамҷа қати милисахонара дидаги расстроиться. Роҳбари кумитаи шаҳрвандии наҷоти гаравгонон ва зиндониёни сиёсӣ дар Тоҷикистон Абдусаттор Бобоев ба паём гуфт, нисбати дастандаркорони таҳқир ва шиканҷаи Нилуфар Раҷабова ва дигар модарони хоҳарони тоҷик ба созмонҳои дифои ҳуқуқи башар шикоят мебарад. Дастдарозии мақомот ба модарони хоҳарон ин хати қирмиз аст ва набояд касоне ки даст ба ин ҷинояти ваҳшиёна задаанд беҷазо монанд. Воқеан ҳам ин як бадбахтии бузург аст, ки имрӯз дар кишвари мо болои миллати мазлуми мо як ҳукумати диктатур, як режими золим ҳукумат мекунад. Қазияи духтари зиндонии сиёсӣ Раҳматуллоҳи Раҷаб ва хоҳари рӯзноманигор Шӯҳрати Раҳматуллоҳ Нилуфари Раҳматуллоҳ ба ростӣ дили ҳар бинандаро ва ҳар шунавандаро реш мекунад. Дар рӯзи равшан аз тарафи корманди вазорати корҳои дохилаи шӯъбаи ноҳияи Сино Исматуллозода Машраб Исматӣ ин духтари бегуноҳ, ин духтари мазлум, хуб ба баҳонае ки рӯймол дорад ва рӯсари сараш дорад, бо як таҳқир, бо як тариқи таҳқир ба шӯъбаи корҳои дохилаи ноҳияи Сино бурда шуда ва худи духтар ҳам дар мусоҳиба ва дар гуфтугӯи худ бо Радиои Озодӣ ва дигар шабакаҳои иҷтимоӣ изҳор кард, ки аз тарафи ин золим, аз тарафи ин бехирад мавриди ҳама гуна таҳқиру тавҳин қарор гирифтааст. Имрӯзҳо на танҳо ин як хоҳари мо Нилуфар ба чунин ҳоле гирифтор мешавад. Маълум аст, ки даҳҳо хоҳару духтарону занони кишвари мо имрӯзҳо аз тарафи мақомотҳои қудрати Тоҷикистон мавриди чунин таҳқирҳо қарор мегиранд ва режими Тоҷикистон бидонад, ки миллат дигар имрӯзҳо бедор шуда истодаанд ва онҳоро ба ин ҳол намегузоранд. Кумитаи шаҳрвандии наҷоти гаравгонон ва зиндониёни сиёсӣ имрӯз як ҷаласаи доир хоҳад кард ва дар ин ҷаласа мо ин масъаларо баррасӣ мекунем ва ин сиёҳкорӣ ва ин бадбахтиҳое ки имрӯз режими Тоҷикистон сари миллат, мардум, бахусус занону хоҳарону духтарон оварда истодаанд, инро мо ҳатман ба ҳамаи созмонҳои байналмилалии ҳуқуқи башар хоҳем расонид. Ва бори дигар ман такрор мекунам, ки режим бидонад, ки мардум дигар сукут нахоҳанд кард. Мо дар рӯзҳои наздик ба ҳукумати Тоҷикистон дар ҷавоби чунин хиёнат ва ҷиноятҳояшон нисбати мардуми мазлум, бахусус нисбати хоҳарону духтарону модарон посухи кӯбандае хоҳем дод. Гуфтанист, рӯзи шанбе кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохили Сино 2 дар як амалиёти зидди сатр Нилуфар Раҷабоваро ҳамроҳ бо се зани дигар боздошт карда ба шӯъба бурданд. Баъди фаҳмидани ин ки ӯ хоҳари рӯзноманигор Шӯҳрати Раҳматуллоҳ ва духтари зиндонии сиёсӣ Раҳматуллоҳи Раҷаб аст, ӯро латту кӯб карда таҳдид ба таҷовузи дастаҷамъӣ кардаанд. Раҳматуллоҳи Раҷаб сиёсатмадор ва фаъоли тоҷик, собиқ раиси шӯъбаи ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон дар ноҳияҳои тобеи марказ ва собиқ раиси шӯъбаи интихоботии дафтари марказии ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон мебошад. Раҳматуллоҳи Раҷаб узви раёсати олии ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон аст. Ӯ 5 июни соли 1958 дар ноҳияи Файзобод таваллуд шудааст. Рӯзи 15 сентябри соли 2015 аз тарафи кормандони Кумитаи давлатии амнияти миллӣ дар хонааш боздошт шуд. Раҳматуллоҳи Раҷаб пас аз таҳсилоти мактаби миёна соли 1995 Донишгоҳи миллии Тоҷикистонро дар риштаи иқтисод хатм намудааст. Ӯ солҳои 90 ба ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон пайваст ва аз соли 2005 то 2010 ба унвони муовини раиси шӯъбаи интихоботии ҳизб ва аз соли 2010 то 2013 ба ҳайси раиси ин шӯъба фаъолият намудааст. Раҳматуллоҳи Раҷаб аз соли 2013 то боздошт раиси шӯъбаи ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон дар навоҳии тобеи марказ буд. Кормандони Кумитаи давлатии амнияти миллӣ Рӯзи 15 сентябри соли 2015 бо шумули 13 тан аз масъулини аршади ҳизби Наҳзати Исломӣ, аз ҷумла Раҳматуллоҳи Раҷабро ба иттиҳоми ҳамдастӣ ба гурӯҳи Назарзода дар хонааш дар шаҳри Душанбе боздошт карданд. Иттиҳоме ки ҳизби Наҳзати Исломӣ ба шиддат онро рад мекунад ва то ба ҳол бо вуҷуди дархости созмонҳои байналмилалӣ мисли Созмони Милали Муттаҳид нисбати ин иттиҳомаш мақомоти Тоҷикистон далели қонеъкунанда пешниҳод накардааст. Раҳматуллоҳи Раҷаб оиладор, соҳиби 3 фарзанд мебошад. Шуҳрати Раҳматуллоҳ, муҷрии барномаи хабарии шабакаи телевизионии САТВ, фарзанди бузурги Раҳматуллоҳи Раҷаб мебошад. Акнун чанд хабари рӯйдодҳо аз расонаҳои дигарро ҳамкорам Сафия Воҳидова гузориш медиҳад. Олимҷон Бобоев, раиси ҳизби ислоҳоти иқтисодии Тоҷикистон, дар анҷумани ин ҳизб, ки бо ҳадафи ироаи рӯйхати довталабон барои ширкат дар интихоботи парлумонӣ баргузор шуд, аз мақоми худ истеъфо дод. Олимҷон Бобоев гуфт, ки аз сиёсат канорагирӣ мекунад ва дар интихоботи парлумонии соли оянда низ ширкат намекунад, то роҳ барои ширкати насли ҷавон фароҳам шавад. Бобоев пиронсолиро далели истеъфои худ эълон кард. Тавре Азия Плюс хабар медиҳад, дар анҷумани ҳизби ислоҳоти иқтисодии Тоҷикистон муовини Бобоев ва намояндаи ин ҳизб дар Маҷлиси намояндагон Рустам Қудратов раиси ҳизби ислоҳоти иқтисодӣ интихоб шуд. Олимҷон Бобоев муассиси ин ҳизб дар соли 2005 буд ва дар интихоботи парлумонии соли 2015 3 нафар аз ин ҳизб вориди Маҷлиси қонунгузории Тоҷикистон шуданд. Дар нишасти ҳизбии рӯзи душанбе 15 декабри имсол 7 нафар ба унвони довталаб барои ширкат дар интихоботи парлумонии аввали моҳи марти соли 2020 ба намояндагӣ аз ҳизби ислоҳоти иқтисодӣ ба ҳавзаи воҳиди ҳизбҳои сиёсии ин кишвар муаррифӣ шуданд. Гуфта мешавад, ки ҳизби ислоҳоти иқтисодии Тоҷикистон гӯё 20 000 узв дорад. Ин дар ҳолест, ки доираҳои сиёсии ин ҳизбро ҳизби кисагӣ медонанд. Бо гузашти 14 сол аз таъсиси ин ҳизб, шоистаи номаш ягон лоиҳаи чашмраси ислоҳоти иқтисодӣ пешкаши ҷомеа нашудааст. Фаъолиятҳои ин ҳизб бештар ба таблиғи барномаҳои ҳукумати кишвар ва ҳизби халқии демократии Тоҷикистон нигаронида шудааст. Ҳатто дар интихоботи президентии соли 2013 бо вуҷуди доштани номзади худ, ин ҳизб аз номзадии Эмомалӣ Раҳмон ҷонибдорӣ карда буд. Сарбози австралиёӣ пас аз даст задан ба ҷинояти ҷангӣ дар Афғонистон худкушӣ кард. Кевин Фрост яке аз садҳо низомии пешини нерӯи дифоии Австралия аст, ки ба далели азоби виҷдон аз ҷиноятҳои ҷангии худ даст ба худкушӣ задааст. Ин сарбози 45-сола ҳафтаи гузашта дар наздикии хонаи худ дар шаҳри Базелтони Австралия нопадид шуд. Дар охири ҳафта хонаводаи вай таъид кард, ки ҷасади ин сарбоз пайдо шудааст. Кевин ба сурати ғамангезе даргузаштааст. Гуфта нест, ҳудуди 500 сарбози австралиёӣ пас аз суқути гурӯҳи Толибон дар соли 2001 дар вилоятҳои Арзгон мустақар шуданд ва аз соли 2006 то соли 2013 дар он ҷо боқӣ монданд. Дар ин муддат 40 сарбози Австралия дар Афғонистон кушта шуданд ва 261 тан низ ҷароҳатҳои сангине бардоштанд. Фрост, сарбози артиши Австралия, дар соли 2016 ба шабакаи миллии Австралия гуфта буд, ки ба пинҳон кардани қатли ваҳшиёнаи як зиндонии афғон кӯмак кардааст. Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро таҳдидҳои Туркия дар бораи бастани пойгоҳи низомии Инҷирлик дар сурати таҳрим шудани ин кишвар ба далели истифода аз сомонаи С-400 нигарон кардааст. Аммо вазири дифои Амрико эътироф карда, ки бастан ва таътили пойгоҳи ҳарбии Инҷирлик ҳаққи Туркия аст. Марк Эспер, вазири дифои Амрико, ҳини бозгашт аз сафараш ба Аврупо дар ҷамъи хабарнигорон гуфт: агар туркҳо дар бораи бастани Инҷирлик ҷиддӣ бошанд, ин чизе аст, ки НАТО бояд дар бораи он суҳбат кунад. Онҳо як кишвари мустақил ҳастанд ва аз ҳаққи мизбонӣ кардан ё накардан аз пойгоҳҳои низомӣ ё низомиёни НАТО-ро доранд. Пойгоҳи Инҷирлик дар наздикии шаҳри Адана дар ҷануби Туркия воқеъ шуда, яке аз бузургтарин ва муҳимтарин пойгоҳҳои низомиёни амрикоӣ дар минтақаи ғарби Осиё ба шумор меояд. Изҳороти вазири дифои Амрико дар ҳоле матраҳ шуда, ки дар рӯзҳои ахир Раҷаб Таиб Эрдоғон, раис ҷумҳури Туркия, Ва Мавлуд Чавушоғлу, вазири умури хориҷии ин кишвар, Вашингтонро таҳдид карданд, ки дар сурати таҳрим шудани ин кишвар ба далели истифода аз сомонаи С-400 пойгоҳи Инҷирликро Туркия мебандад. Додгоҳи Покистон имрӯз сешанбе 17 декабр нахуствазири собиқи ин кишвар Парвиз Мушаррафро ба иттиҳоми хиёнат ба ватан ба эъдом маҳкум кард. Ба гузориши расонаҳои Покистон, аз ҷумла рӯзномаи Дун Ньюз, додгоҳи вижаи Исломобод эълон кард, ки Парвиз Мушарраф ба иттиҳоми хилофкорӣ ба қонуни асосӣ ва нақзи қавонини кишвар дар 3 ноябри соли 2007 муҷрим шинохта шуда ва ба эъдом маҳкум мешавад. Парвиз Мушарраф моҳи октябри соли 1999 давлати Навоз Шариф, нахуствазири вақти Покистонро тавассути кудатои низомӣ сарнагун кард. Парвиз Мушарраф таҳти фишори ҳизби мардумӣ ва мусаллам Лиги Покистон дар моҳи августи соли 2008 аз симати худ истеъфо дод. Ин аввалин бор дар таърихи Покистон аст, ки як ҳокими низомии собиқ бо иттиҳоми хиёнати бузург ба ватан маҳкум ба эъдом мешавад. Инҷо ба поёни барнома расидем. Тамошобинони арҷманд, ба шабакаи мо обуна шуда аз муҳимтарин масъалаҳои доғи рӯз ва хабару рӯйдодҳо бохабар шавед. Пахши тугмаи лайк ва зангуларо фаромӯш накунед. Хоҳишмандем ҳар рӯйдод ё ҳодисаеро шоҳид шудед, лутфан ба навор гиред ва сабти онро ба рақами мо 49 15 16 46 15 947 тавассути паёмрасонҳои WhatsApp, Viber, Имо ё Telegram фиристед. Барномаҳои дигари мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва пойгоҳи payam.net қобили дарёфт аст. Хайр, саломат бошед.